Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ҳамватанони азизи ма, падарону модарони азизи ма, ман ҳамчун як ватандӯст, ҳамчун як ҳомиёни ватан муҳофизат аз ҳар яки шумо аз ватани соҳиби истиқлолам хоҳам кард. хитоби ма ба группаи 24 падарналатҳо ки аввал мезгарем ба группаи 24 берӯз тағоё яъне Салмон Холиқов, ту мехезид дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба гуфти худот аз ватану аз миллат, аз падарону модарон дифоъ мекунӣ. ман тура чӣ хел бовар кунам? ту як падарналат оқи падаре. мо тура чӣ хел бовар кунем ки ту барои мо сулҳ меорӣ, ту барои мо хушбахтӣ меорӣ. модаре ки тура ин қасару сол тарбия кард, падаре ки акай Тағойбек тура ин тарбия кард, тура хонон, тура хӯрон, тура пӯшонин, ту ба вай вафодорӣ накардӣ, ба ин миллати азиз чӣ хел вафодорӣ мекунӣ? барои ду сум пули ҳаром аз дигар давлатҳо гирифтӣ, аз баҳри падару модарат гузаштӣ, аз баҳри ёру бародарот гузаштӣ, аз баҳри авлодот гузаштӣ. ту падарналати чӣ хел ба ҳар як тоҷику тоҷдори мо ба гуфти худот муҳофизат мекунӣ? ту худот як галубой ҳастӣ. ту як бора мо қибта нигоҳ ку ки пеш тамаълу, ту як бора қибта нигоҳ ку ту ки ба хулоса бурор ки моро муҳофизат карда метавонӣ ё ки не? шумо группаи 24 валлоҳи қасам шикасти ҳар як тоҷика мехоҳем. шумо группаи 24 ё наҳзатӣ шумо мехоҳем ки ҳар рӯз дар хонадони як тоҷик таҷовуз бошад. шумо мехоҳем ки ҳар рӯз дар хонадони як тоҷик зино бошад. шумо мехоҳем ки дар хонадони ҳар як тоҷик мусибат бошад. валлоҳи биллоҳи қасам шумо ҳамира мехоҳем. ягона мақсади шумо ҳамия. шумо пад ватан надорем. шумо падару модаратон нафридагем барои дустум пули ҳаром. ин рӯз шида мехезем бо дифоъ мекунем, кундаи сина мезанем, мо мардакем, мо шери нарем. шумо соли 92 наҳзатиё падарсаго барои ватану миллат чӣ кардем? чӯва ҳамон вақт сулҳа наёвардем? авоқиби дӯзии худтон буден, авоқиби бачабозии худтон буден, авоқиби зино буден. ана вай роҳбари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдату пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сулҳа овард. хес дар байни мардум дар шӯрои олӣ кундаи сина зад ки мардуми соҳиби истиқлоли ма, аввалаш Аллоҳ, ма ба шумо сулҳа меорам гуфт, ма ба шумо ободира меорам, ма ба шумо зиндагии хуша метавам. ана он мардак буд ки мақсад то ҳолия мардуми тоҷик озоду ободанд.